афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. иттиҳоди кабутарон афсонаи ҳиндӣ буданд набуданд. Дар як ҷангали бузург як села кабутар буданд. Дар он наздикӣ як шикорчӣ ҳам буд. ӯ ҳар рӯз ба сайди паррандагон мерафту тӯрашро рӯи замин паҳн мекард ва вақте ки паррандае рӯи тур менишаст, онро шикор мекард. кабутарҳо аз ин кори ӯ хеле нороҳат буданд, чун кам кам шуморашон кам мешуд ва ҳама дар ғаму ғусса буданд. як рӯз кабутари пир ҳама кабутаронро ҷамъ кард то бо онҳо суҳбат кунад ва баъд ҳамагӣ бо ҳам қарор диҳанд ки чӣ коре бояд анҷом диҳанд то аз дасти ин шикорчии бадҷинс халос шаванд. ҳар кадоме аз кабутарҳо чизе пешниҳод мекард ва кабутарҳои дигар маслиҳату муҳокима мекарданд. дар байни онҳо як кабутари доно буд ки дар охири ҷаласа ба дӯстонаш гуфт: ман фақат як чизро мехоҳам ёдоварӣ кунам. мо пеш аз ҳама бояд иттиҳод дошта бошем, зеро ҳеҷ кас танҳо наметавонад кори бузурге анҷом диҳад. ҳамаи кабутарҳо бо сар гапи ӯро тасдиқ карданд ва ҳама бо ҳам паймон банданду болҳояшонро як як рӯи ҳам гузоштанд. бо як овоз гуфтанд: мо бо ҳам душманро шикаст медиҳем. фардо шикорчӣ пайдо шуд ва дубора тӯрашро рӯи замин паҳн кард ва каме дона ҳам рӯи тӯр пӯшид ва дар гӯшае пинҳон шуд. чанде нагузашт ки ҳама паррандагон бо ҳам рӯи тӯр нишастанд ва машғули дона хӯрдан шуданд. шикорчӣ хеле хушҳол шуда буд. дарҳол тӯрро ҷамъ кард ва ҳамаи кабутарҳо ба тӯр афтоданд. вақте шикорчӣ сар тӯрро гирифт, ҳама кабутарҳо бо ҳам ба парвоз даромаданд ва он қадар бол заданд ва боло рафтанд то ӯро аз замин бардоштанд. шикорчӣ ҳам дасту по мезад ва ёрӣ мехост. кабутари доно аз байн фарёд зад: парвоз ба самти дарёча! ҳама ба гуфтаи ӯ амал карданд ва шикорчиро ба тарафи дарёча бурданд. шикорчӣ ки хеле тарсида буд, кам кам дастҳояш беқувват шуд. он гоҳ танобро сар доду ба дарёча афтод ва кабутарҳо ҳам ба ҷангал рафтанд. тӯри онҳо дар ҷангал ба шохаи дарахте даромад. дар сурухии он дарахт як санҷоб зиндагӣ мекард. санҷоб дид кабутарҳо дар тӯр гирифтор шуданд, дӯстонашро даъват кард. ҳама бо ҳам танобҳоро хоиданд ва кабутарҳоро наҷот доданд. шикорчӣ ҳам дигар ҳеҷ вақт он тарафҳо пайдо нашуд. ин буд афсонаи иттиҳоди кабутарон аз китобчаи афсонаҳои мардуми дунё. афсонаи латишӣ. деҳқон ва гург. буд набуд, деҳқоне буд. рӯзе ӯ дар саҳро ҷуфт мекард. аспи ӯ хаста шуда буду ба зӯр роҳ мерафт. деҳқон дар ғазаб шуду гуфт: гург туро хӯрад. ногаҳон аз куҷое гург пайдо шуду гуфт:
ана ман аспатро деҳ хӯрам. деҳқон тарсид, аммо зуд худро ба даст гирифту гуфт: якдам ист, корамро тамом кунам, он вақт мехӯрӣ. гург нишасту интизор шуд. ҳамин ки деҳқон ҷуфтро тамом кард, гург тайёр шуд. деҳқон гуфт: ту ин аспро бо пашмаш чӣ тавр мехӯрӣ? биё беҳтараш ба хона меравем. ман бо оби ҷӯш пашмашро меканам, гӯшташ ҳам бо лаззат мешавад. гург розӣ шуд ва бо деҳқон роҳ пеш гирифт. деҳқон ба хона расиду ба занаш гуфт: занак, зуд оби ҷӯш биёр. зан оби ҷӯш овард. гург нишаст то бинад ки деҳқон чӣ тавр пашми аспро меканад. деҳқон оби ҷӯшро гирифту ба сари гург рехт. сару рӯю чашму гӯши гург сӯхт. вай аз он ҷо гурехт. рӯзи дигар деҳқон ба саҳро рафт. гург ҳам пайдо шуду гуфт: акнун ман худатро мехӯрам. деҳқон зуд ба болои дарахт баромад. гург ӯро дар поён интизор шуд. хеле нишасту тоқаташ тоқ шуд. ӯ лос кашид. рафиқонаш омаданд. гург дар зери дарахт истод. гурги дуюм ба болои ӯ, гурги сеюм ба болои дуюмӣ. ҳамин тавр ба боло баромаданд ва қариб ба деҳқон расиданд. гурги охирин дар таги фуки деҳқон пайдо шуд ки деҳқон аз тарс фарёд зад: занак, оби ҷӯшро биёр. гурги поёнӣ аз шунидани ин гап тарсид ва рӯ ба гурез ниҳод. гургҳо ҳама ба замин афтоданд. чандтояш мурду чанде ба ҷангал гурехтанд. ҳамин тавр деҳқон аз гург халос шуд. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.